финали барвақти Лигаи Чемпионҳо бо иштироки Манчестер Сити, Реал Мадрид дар Сантьяго Бернабеу ҳисоби 1-1 шуд. дар Иттиҳод чӣ натиҷа ба қайд гирифта мешавад? доир ба бозии ҷавобии даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо мо аз мухлисон ва коршиносони соҳа назарсанҷӣ анҷом додем. биёед якҷо мебинем. Манчестер Сити дар финал аст, чунки вай дар қисми дуюми бозӣ Манчестер Сити бар дифоъ кард ки аз Реал Мадрид голи дуюмро нахӯрад. Фикри ман буд вай ба ҳамин хотир ба ҳуҷум нарафт, дифоъро қабид ки як вайро устураивад мекард. Мусоби ба вай дар хонааш ҳатман ба пирӯзӣ ба даст меёбад, ба даст финал мебарад. фикри ман ки дастаи Реал Мадрид нисбат ба дастаи Манчестер Сити пурқувваттар аст. Ман боварӣ дорам ки Реал Мадрид ғолиб меёбад. Реал шояд ягона дастаи футболист ки дар дунё на тактика, на стратегияҳо, на дигар тайёриҳои тактикию систоди мураббиён кӯмак карда метавонад барои мағлуб кардани ин даста. Зеро бошгоҳи шоҳона комилан бо як рӯҳияи дигар, бо ангезаи дигар дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад. Ва ҳатто аз мушкилтарин вазъиятҳое ки ягон дастаи дигар имкони баромадан надорад, Реал баромада метавонад. Ба хотир оред мавсими гузашта бозии якуми байни худи ин дастаҳоро ки чӣ гуна Манчестер Сити пешсаф буд, дар охир Реал ду голи дигар зад, ҳисоб 4-3 ва дар бозии ҷавобӣ боз ҳам Сити пешсаф, аммо дар ниҳояти кор ду голи Родриго корро ба замони изофӣ мекашад ва бо ҳамин Реал ба финал мебарад. ва бо боварии комил гуфта метавонам ки дастаи Реал Мадрид ғолиб меояд. Real Madrid, dastаи Real Madrid. Реал Мадрид, Manchester City. аётон набуре ки Реал Мадрид кароли Лига Чемпионов аст. Ҳала Мадрид. дӯстони азиз, шумо низ метавонед дар ин фоли футболи мо иштирок кунед. Чӣ тавр? дар YouTube канали мо дар комментария бинависед ки кадом даста бо ҳисоби чанд ғалаба мекунад ва соҳиби ана ҳамин туби бренди аз ширкати Формула 55 мегардед. ба ҳама барор муваффақият мехоҳем.